дар давоми соҳибистиқлолии кишвар ҷумҳурии Тоҷикистон бо талошу кӯшиш ва заҳматҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои пайвастаи мардуми сарбаланди кишвар дар ҳама гуна соҳаҳои муҳим ба дастовардҳои назаррас ноил гардида, кишвари азизи мо дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як давлати сулҳпарвару озодихоҳ ҷойгоҳи хосаеро касб намудааст. имрӯзҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди кишвар корҳои ободониву бунёдкорӣ бо маром идома дошта, аз ҷумла дар ҳудуди шаҳри Панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва дастгирии соҳибкорони меҳанпарвар сохтмони як қатор иншоот ба роҳ монда шудааст, ки барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум бевосита мусоидат намуда ба беҳдошти некӯаҳволӣ таъсири мусбӣ мерасонад. бояд қайд намуд, ки раванди ободкориҳо дар ҳудуди шаҳри Панҷакент таҳти назорати шахсии раиси вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент қарор дошта, барои бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. имрӯзҳо дар маркази шаҳри Панҷакент бунёди марказҳои савдо, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, корхонаҳои саноатӣ, варзишгоҳҳо, биноҳои баландошона ва ғайра идома дорад, ки бо ба истифода додани онҳо симои марказии шаҳри Панҷакент ба куллӣ тағйир ёфта ба худ ҳусни тозаи зам менамояд. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент пайваста барои беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагӣ ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва муаррифии фарҳанги шаҳрдории мардуми шаҳри Панҷакент барномаҳои гуногунеро рӯи кор гирифта марҳила ба марҳила амалӣ менамояд. мардуми сарбаланди Панҷакенти бостонӣ дар радифи ҳамватанони дигар бо иқдомҳои неки худ дар роҳи шаҳрсозиву шаҳрзистӣ мақому ҷойгоҳи худро дошта, дар арсаи таърих бо бунёди марказҳои тамаддунофари башарӣ номи хешро бо ҳарфҳои заррин сабт карданд. аз ин ҷост, ки ҳар як фарде, ки дар ин шаҳри қадимаи Осиёи Марказӣ зиндагиву кору фаъолият мекунад, бо шукргузорӣ аз осмони софу беғубори ватан ва амнияти комили кишвар зери парчами сулҳу ваҳдати комил сарҷам шуда барои пешрафти ватани азизамон пайваста саҳми босазои худро гузошта истодаанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент барои рушди бахши хусусӣ, махсусан соҳаи соҳибкорӣ, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, дар самти ободониву созандагӣ ҳамвора онҳоро дастгирӣ менамояд. бо иқдоми бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба соҳаи соҳибкорӣ хеле зиёд гардида, афзалияту имтиёзҳо барои боз ҳам рушд ёфтани соҳибкорӣ имкониятҳои самарабахшро фароҳам овард. дар заминаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорон, аз ҷумла соҳибкорони шаҳри Панҷакент дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ саҳми калон мегузоранд.
تشبث پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان و با دستگیری رئیس شهرمان عبدالخالق خالق زاده امروز صاحبکار جوان و موفق ملک اکمل جان برای ما کودکان چنین تالاری زیبا و زمانوی را با نام افسانه ساخته به استفاده می دهند. مینتداری خود را با یک و یک شما می رسانیم. فیض استقلال سوی تاجیکستان می رسد. شادی و اقبال هر دم بهر یاران می رسد. با نسیم آریان و شفقت سامانیان وحدت و احیا برای تاجداران می رسد. تاجیکستان چون نگین جلوه دارد این زمان. نقشه های رشد ملت بس درخشان می رسد. هر کنار دیگری آبادی و سازندگی است. خرمی این دیار از دست انسان می رسد.
هم که میبریم به خدمت کنم در این مکتب خونه. воқеан соҳибкорони диёри бостониамон дар рушду ободонӣ ва пешрафти соҳаҳои муҳим нақши калон доранд ва мо умед мекунем ки аз тарафи онҳо барои боз ҳам зебову хуррам намудани шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди иншооти гуногун аз ҷумла корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, тадбирҳои шоиста амалӣ хоҳад шуд.